وای آخه همین رادیوی مرا کی چق میشه و کجا دی کپی. بروز بازی کنی خب که او میخنده. یای چی میخندی؟ چی میخندی؟ نمونی همین رو گوش کنم. بگیر ای گودو کاتانه صاحب نویرشوی راحت میکنی میگن خب که یا چرا بشنوی؟ تو بیزار کردی. ما برای همین قدر شما دو ولوسپد خریدم که با خود میخوام بتینا. وای از پیشوی بابا چی میخواد؟ برای های نکنی بروزه های های کن. همین رادیوی مرا تو چقشه دیگیستی. حالی بابی شا با میبینم تا بروزه بازی که برای جایی بر بر چه کن؟ های های نکن بروزه ای پیشم چه خیلی گوده کای بگیره گوده کاتونا چی تکم تیشی؟ ما وقتش بابی ما عذاب نداده بودم. تو چی قدر مده قصد گرفتی؟ ولی کلاشا کو ولیگ میگرفت باشون حال میبینیم. ولی با پنسه ها میشه و که ای پولی پنسه با یه سامانی میداده باشون تا یه تنگی زرد نمیتون تو داجی. یه ای بروز بازی کن کمپیر کجا دی تا آخه کمپیر بگیرم این خیلیاتون کمپیر بگی این چوجه ها تای پیش ما بیزار کردن شما. بچم اینجا بازی کن اینجا اینجا غم نتیم بابیتا. لبای چی گپ شد مصطفی؟ اعصابمو خوردن کلت کردن ماینی سرم خوردن ای اعصابمو ویران کردن. اینا رادیوی مر این نویرای تو کردن زدیان کجا بردیان همین قدر که میکوم نمیام همون کانالی در کاری ما اوشگری داره ایش بای خونده سی اینو بیت از پیسیای بابا تا از پیسیای بابا تو گفت بیزار کردن با ایشم میخندم. چی میخندی؟ گود کار تربیه کنی نمیشه تا و خب دیگه پیش در حوجه بروان بازی کردن ای بی من چه اعصابم خورد ماینی سرم خوردن اعصابم ویران شد. ای مصطفی اخی جای بلندی دمانی نمیشه. اگه باور کردم موندم در همین جا. ما باور کردم ما اگه بدل خودم در خانه کامپیر دارم. مصطفی تو خود عصبی نکی که با حال هر دفعه وره با همین سر چیق بسیاری بدر میکنه عصبات ویران میشوه. بیا خوبترش مصطفی ای همو دارو و دریا پیاله آو چند قطره بچکارم که عصبات آرام میشوه. وای همین تو واره مومو و همین واره نویره قطی در چند قطره ماینی مو آرام میشه. ها هی دریا پیاله آو نه یک ستیل پوری آو که همو دارو رو همیشه برز. ایوو ها 50 51 52 53. بسته بسته باشم شما کیه آدمای ناشناس و در دست کاغذ قلم در این قشلاق‌های ما؟ ما اعلان چسباندستیم بابی. اعلان؟ ها اعلان. 10 сотиқ замин дорем, ина нигоҳ кунем, боби. Ин ҳами 10 сотиқ замин да 4 дар хонай. Ина 2 дар и тараф да, ина схемош дидеса, ина 2 дар хона дар и тараф. Ҳами 10 сотиқ замина қити 2 як хонакаи этаж алиш мекунем. Ан ҳами эълонҳоро боби ҳамиҷода часпонда мерем, номерои телефон дар поёнаш ҳаст. Мисол, агар ягон одаме боше ки ҳамира ҳамихе иваз куна, худшон ба ҳамин рақамода занг мезана, мо иваз мекунем. Ака, ба ин эълонои шумо ягон фоида мекунам, меги? Оҳо, боби, ба чӣ хел фоида намекуна? Як 2 моҳ пеш як биққа доштем, биққамона дар эълон нависондем, ба 2 та гови ҷӯшо алиш кардемша. Ҳо, айрӯи ҳамин эълон занг задан алиш кардемша. Эълон чизи хушрӯ будай. Эълон. Ин ҳами хел менависонӣ, боби, номерои телефонто дар поёнаш менависонӣ, ҳама одамоеда, мисол, агар дар кор боша, номерото занг мезан, меян, савдо мекунанд. Я духтар моҳ. Ҳола бай, боби. Ҳоли я шумо як хонаи заминиро ба 2 та як хонагии этажной алиш мекунед. Оҳо, вақи боби. Бо як буқир ба 2 гови ҷӯшо алиш кардед. Мо кардем вайра, боби. Я бачо. Ҳола бай. Я эълон бинавис. Я эълон бинавис. Ай номи боби Мерган. Бугу, боби. Я эълон бинавис, мадам ёрдам кунед. Бинавис. Куҷоро алиш мекунӣ, боби? Ҳозир бинавис. Бобои Мерган як кампири 80 соларо ба 2 занаки 40 сола иваз мекунад. Тупла. Лабай. Хел намешаву, бача. Зан бигӣ. Охи, чанд одам мебинам безан зиндагӣ доран ку, мегардан қишон тоқа. Э? Гирифтан дар кора ҷивонӣ мегузара, дер мешава. Охи, меган ҳамун ху дер зан бигирӣ, ҳамун ху дер хувай ку. Охи, ина ҳамин туда аллакай дер шидигӣ ай. Дер шидигӣ? Ҳа, охи. Гирифтан дар кора, бача. Хеле намешава. Я туда не, я туда розӣ шава ку. Охай, я тоеро шумо рафта интихоб кардин. Мо вайёро нашиносум, надонум. Як духтарои озодаро интихоб кардем та. Ҳо. Ӯ духтари ҳамун дугониме, як духтари ба маданият, як духтари ҳами ба маънае даруни хонай. Чо кардайша? Ҳамин мо дидем, мо ду маъқул шид, чи мо дар пиям бадбахтӣ туем? Ҳамун духтари гуфтагӣ та ку? Чанд бачаи ҳамсояро пурсидум, меги бо маънае ку? Ӯ бачаҳо ҳамсоя мегӯянд бемаънеа. Кӣ гуфт агам мегӯпа? Ҳамсояи дастиросшон. Ҳамин ту худат дидӣ? Не. Тамом. Ина ҳамин худат бачи бемаънеӣ? Не. Ина не ки дар берун ҳама мегӯянд ки ту бачи бемаънеӣ ку. Эй, агар гапи ана ҳамон намешудам, гуфт ҳоли чанд кас туро духтаршо медод. Гапи ҳар касро бовар накун. Нашиносум бигирам. Нашиносиям багӣ. Охай, байнами шумо момом ина мегӯянд мешинохтӣ ку? Мешинохтам. Шумо мешинохтен охи? Мо ҳамсинф будем. Ҳамсинф будем бо? Ҳамсоя будем. Ина. Ман ҳар рӯз хони иё мерафтам, и ҳар рӯз хони мо меомад. Ман баҳони ҳашар, и барои корҳои хона, корҳои занона ёрдам мекардем. И як харқати ҳам хони ё об меовардам, ҳам хони худмон. Дар гирди як дастархон шишта, ая вақт нон хӯрдагием. Не ки занак манора боей. Мисол, ин ҳамин момата. То ки ба занӣ нагирифтум ша, ма нашинохтум ша. Моча? Бабай, бача. Я савол бутум, я савол бутум та. Ҳо, майли, шухи. Мегӯм, ҳами мо чӣ кор кунем ки ин ҳамин мара ҳамин дӯст будоранд? Чӣ кор кунем? Туро дӯст будоранд? Ҳамин меҳрубониро мара нишон медиҳ, оча. Бачам, барое ки туро дӯст будоранд, бояд ки ту гапҳои хушрӯ гав занӣ, муносибати хушрӯ кунӣ, бояд нигоҳҳои хушрӯ дошта бошӣ, бояд рафторҳои хушрӯ дошта бошӣ. Анами ҳами гуфтигои маро ба ҷо ки овардӣ, дӯст медоранд та. Хе, хе, ака гапа бисёр накун, хе, хармона баги, фалокоро баги, бара об биёр, ман либосҳоро мешӯм. Бо оду бира. Намерам ода. Чӯ охи? Охи меёрам бо тумон меша. О дар корай об охи ман либосшӯӣ дорам имрӯз ман либос мешум хе биги хармоно биги биро об биёр. Охай ҳамун либосот шуштани ба пага меёмам пага. Бе об намеша охи. Бе об намеша. Не охи. Хе хе бачам хе хе. Намерам. Ҳамин ҳамин либи об дига ку ҳамаш муд душмана. Оҳи барои чӣ? Намедонам мерам ҳамин ҳамаш мара душманӣ мекунам. Чӣ мегӯянд ки душманӣ мекунанд та? Ина мера мефорки барам ина мили об ку ҳамаш бигрезан яъне бестану мо ҳамин будорому бихезим биём. Ина чикор кунем ки ҳамин душманои ҳама битарсам? Пешай ҳама овто пур кунӣ бе очират бихези бихезим биём. Ҳамин чикор кунем? Чикор кунем ки ҳамо битарсонай ма? Битарсанай. Ҳамин душмано ҳамин битарсан. Коре кунӣ ки вай ҳамин ваё тир бибинану ҳамин ҷошонда зинукшон бигирию шарақаф биғалтана. Ҳо. Ҳо. Ҳо, ҳо. Ёфтам бачам чикор ко. Хо. Ҳамин дидишону ку инам хали ду қувоқта биги тариф поён ку. Фаҳмидӣ? Аҳа. Анам хали чашм дадри чашмшон нигоҳ ку. Чашмошонда. Ҳо, анам хали нигоҳ ку, хита серьёзни биги. Анам хали дастото мушк тарафшон. Ана тарсидана нигоҳ ку. Ам хала? Во! Во!